афзоиши шумораи корхонаҳои чиноии тавлиди хич дар тоҷикистон бозори гарми корхонаҳои хусусии маҳаллии тавлидоти ин маҳсулотро танг кардааст. Ли Боли аз ҷумлаи соҳибкорони чинӣ аст, ки 3 соли пеш ба тоҷикистон омада бозори ин кишварро омӯхта, бо бунёди корхонаи тавлиди хишти пухта ва дарёфти иҷозаи расмӣ дар 1 соли пеш бо корхонаҳои маҳаллии таҷрибадор вориди рақобат шуд. вақте ман ба тоҷикистон омадам ва бо мардум ва масъулон суҳбат мекардам, онҳоро мардуми меҳмондӯст дарёфт кардам. ҳамчунин дидам, ки дар ин кишвар корхона кушодан осон аст ва ман бемушкил корхона сохта ва корро шурӯъ кардам. ҳоло дар корхонаи ман 60 нафар аз ҷумла 20 шаҳрванди чин ва боқӣ мардуми маҳаллӣ кор мекунанд. корхонаи хишбарории хуан шатайн дар шабонарӯз 15 000 дона хишти пухта истеҳсол мекунад ва қимати фурӯши як дона хишт дар умдафурӯшӣ 35-40 дирам аст, дар ҳоле ки дар корхонаҳои ҳамшафати он, ки теъдоде ҳам аз шаҳрвандони чин ва теъдоде аз сокинони маҳаллӣ аст, ин қимат то ба 45 дирам баробар аст. ин ҳам боз дар ҳолест, ки теъдоде аз корхонаҳои маҳаллӣ бо фановариҳои муосир муҷаҳҳаз шуда ва шумораи кормандонаш ҳам бештар аст, аммо харидорон дар интихоби маҳсулот ба моли корхонаҳои чинӣ бартарӣ медиҳанд. мо бештар ин кирпичҳоро аз заводҳои хитоӣ мехоҳем, балки сифати инҳо беҳтар ва нархашон ҳам нисбат ба сифат кирпичҳои тоҷикӣ арзонтар ҳастанд. кирпичҳои хитоӣ, масалан кирпичҳои тоҷикӣ аз кирпичҳои хитоӣ як размер ҳам калонтар ҳам бошанд, инҳо арзонтар ва сифаташон хубтаранд. инҳо хеле бақувваттаранд назар ба онҳо ва бардошт ҳам, масалан ба мошине ки мебиёрӣ рехтан ҳам аз онҳо агар бисёб реза 200-300 мешканад, аз инҳо 50 нимтагаш мебарояд. ҷавонони маҳаллӣ мегӯянд, дар пардохти саривақтӣ ва на чандон камӣ ҳақмузди кормандон дар корхонаҳои чиноии тавлиди хишт дар тоҷикистон таваҷҷӯҳи мардуми коргарро барои кор дар инчунин корхонаҳо ҷалб мекунад. ба гуфтаи онҳо ин аст, ки ҷавонони зиёди маҳаллӣ хоҳиши кор дар корхонаҳои чиноиро доранд. ҳасан самандаров, сокини ноҳияи нуробод, мегӯяд 2 соли ахир дар корхонаҳои тавлиди хишти чиноӣ кор мекунад ва ҳеҷ гоҳ дар пардохти ҳаққи заҳматашон таъхир накардаанд. 2 сола кор кардем, мо документ дорем ҳамамон. Документали, документ кардагим, духтар гузаштагим, ҳамаи документҳоамон ака созай. Мисол мегирем, вай оилик монам созай. Ам як рӯза хайс мешавад 30 сум, 40 сум созай. Дуруматашон нағзай. Мисол мегирем дар Тоҷикистони худмон, мисол айраи дур рафтан дар ҷои хуб ҳамин ҷай, мисол дигар давлатҳо мерем меҳнат мекунӣ. Ман ҳам ҷои кори мо нағзай, созай. ба гуфтаи тоҷирон, сабаби аслии танг кардани бозори корхонаҳои маҳаллии тавлиди хишт аз сӯи соҳибкорони чиноӣ поин бурдани қимати маҳсулот аст. соҳибкорони чиноӣ ангишт барои таҳияи хиштро аз конҳои ангишти тоҷикистон бар ивази маҳсулот дастрас мекунанд. дар зимн борбарҳое ки ба ин корхонаҳо ангишт мекашонанд ҳомили маҳсулот бармегарданд ва фоидаи бештар мебинанд, ки ин барои ҳамкорӣ ба соҳибкорони чиноӣ таваҷҷӯҳро бештар мегардонад. ҳарчанд қимати хишти пухта дар корхонаҳои тавлиди хишти тоҷикистон тақрибан 1 баробар поин рафтааст, аммо дар бозорҳои чаканафурӯшии маҳсулот як дона хишти пухта аз 90 дирам то 1 сомонии 3 моҳи пеш танҳо 15-20 дирам поин рафтааст.